рустам маҳмадалиев мехоҳад жанри алтернативии мусиқиро дар тоҷикистон эҳьё кунад. бо иҷрои оҳанге дар ҳамин жанр ҳам ӯ аз миёни 100 нафар ба даври финалии озмуни мусиқии боб роҳ ёфт. ӯ бо 12 нафар барои шоҳҷоиза рақобат хоҳад кард. дар ин жанр қариб компютер истифода намешавад ва оҳанг танҳо ба воситаи асбобҳои мусиқӣ таҳия мешавад. ин навъи мусиқӣ дар тоҷикистон зиёд шинохта нест ва гурӯҳи овозхонҳои амрикоӣ бештар аз он истифода мекунанд. ман мехоҳам ин жанрро дар тоҷикистон муаррифӣ кунам. на фақат жанри интихоб кардаи рустам, балки нигоҳу андешааш ба мусиқӣ ва худи ӯ ҳам аз рақибонаш дар озмуни боб фарқ дорад. ӯ дунёро бо чашми дил мебинад ва таври худаш мегӯяд хеле зебову рангин аст. ман хеле зиёд мусиқӣ гӯш мекунам. ман девонаи мусиқӣ ҳастам, то ҳадде ки барои дастрасӣ ба миллионҳо оҳангҳои ҷаҳонӣ ҳар моҳ ба Apple Music пул пардохт мекунам. рустам дар бораи мусиқӣ метавонад соатҳо суҳбат кунад. мактаби махсуси мусиқиро хатм накардааст. замоне ба далели маҳрумият аз қувваи босира мактабҳои мусиқӣ ба қавли худаш танбалӣ карда ӯро қабул накарданд, вале ин муносибат рустамро дилсард накард. ин баръакс барои ман беҳтар шуд. ин ҳодиса минбаъд барои пешрафтҳои дигар такон додааст. рустам ҳоло донишҷӯи бахши журналистикаи донишгоҳи славянӣ аст. барои ҳамсабақонаш раҳнамои хуб ба ҷаҳони мусиқист. Рустам очень много говорит о музыке. Он всегда практически наши общие темы. рустам қариб ҳамеша дар бораи мусиқӣ суҳбат мекунад ва баъзан дар ҳалқаи дӯстон барои мо суруд мехонад. хеле шуху меҳрубон аст. вижагии ӯ ҳамин аст ки қавиирода аст ва боре нашунидаем ки ӯ аз чизе дар зиндагӣ шикоят карда бошад. Черта, что он сильный. Он никогда не жалуется, всегда веселый, всегда шутит. ба озмуни мусиқии боб ҳам ҳунари рустамро дӯстонаш тариқи телефон сабт карда фиристодаанд. ин озмунро маркази фарҳангии бохтар барои ҷавонони аз 16 то 20 сола баргузор мекунанд. ҷоизаи мусиқии боб дар тоҷикистон ба хотираи боб леверингтон, намояндаи оҷонсии рушди байналмилалии бритониё роҳандозӣ шудааст. баъди даргузашти боб ки бо ҷавонони тоҷик ҳамкорӣ дошт ва барои рушди истеъдодҳо кӯмак мерасонд, дӯстонаш ба ин қарор омаданд ки ин лоиҳаро ба роҳ монанд. дархостҳои тамом кардем. боз жюри дуруни ҳамин сурудҳо беҳтаринҳояшонро интихоб карданд ва он чизро гуфтан ҳастам ки мо 13 касро интихоб кардем. дар робита ба оҳанге ки рустам бо он дар озмун ширкат мекунад, амалхонум гаджиева гуфт ҳам мусиқияш оригиналӣ аст ва ҳам матни таронааш ҷолиб аст. аз ширкат дар озмуни мусиқии боб рустам умеди зиёд дорад. агарчи мегӯяд талоши муаррифии ҳунараш дар озмунҳои дигари мусиқавӣ барои ҷавонону наврасон чандон муваффақ набуд. мегуфтанд ту хуб месароӣ, вале ин мусиқӣ барои тоҷикистон ҳоло нав аст. барои онҳо муҳим шашмақому фалак ва чизҳои миллӣ аст, вале ман мехоҳам худро дар як услуби нав муаррифӣ кунам. мехоҳам дар сархати iTunes-ҳои ҷаҳонӣ қарор гирам. дар зиндагӣ ба қавли рустам аз дониши хуби техникӣ доштанаш бурд кардааст. ӯ тавассути компютер ва барномаҳои махсус таронаҳои худро дар саҳфаву мағозаҳои маъруфи ҷаҳонӣ мечархонад ва бо ин роҳ пул ҳам кор мекунад. дӯстони ман телефону компютери ман ҳастанд. ташаккур аз Microsoft ва Bill Gates барои барномаҳои хубе мисли Cortana, ки барои афроди нобино имкониятҳои хуби истифодаро фароҳам овардааст. рустам мехоҳад барои рушди тиҷорати асарҳои мусиқӣ дар фазои маҷозӣ омӯзишгоҳ таъсис бидиҳад. лоиҳае ҳам ба ин мазмун рӯи даст дорад. ҳоло замони имкониятҳои васеъ ва хизматрасониҳои шабакавӣ аст. овозхон ҳоло метавонад дар ягон шабака таронаи худро гузорад ва ба осонӣ маъруф шавад. барои мисол Ҷастин Бибер дар YouTube як наворо гузошт ва тамошобини зиёде пайдо карду ширкати Asher ба ӯ созишнома баст. ӯ ҳоло яке аз ситораҳои ҷаҳонӣ аст.
او سخت خواهش دارد در آزمون موسیقی باب غالب آید چونکه این ظفر او را به هدفهایش نزدیکتر می‌سازد. آزمون جایزه پولی دارد و همچنین به غالب امکان می‌دهد با بهترین پرودوسر همکاری داشته باشد.